Минбараш аз партаи мактаб, минбараш аз дарзаи деҳқон, чеҳрааш халқии халқӣ, сураташ халқии халқӣ, суфрааш халқии халқӣ, раҳбаре аз ҷӯши мардум, аз дилу ҷону ҷигарҳо. Бо садояш сахт одат кардем, ҳамчу бо зангулаи давлат, ҳамчу бо зангулаи миллат, ҳамчу бо зангулаи мактаб. Чунки дар рӯяш рӯи миллатро ҳам мебинем, чунки дар рӯяш рӯи миллатро ҳам мебинем, нури миллатро ҳам мебинем, чунки аз пешонаи паҳнаш ҳамехонем мо хати тақдири миллатро. Шоҳроҳаш чор ҷониб тахту ҳамвор, аз Душанбе то Бадахшон, аз диёри Суғд то Хатлон. Дар кафи дасташ ҳаме тозанд, дар кафи дасташ ҳаме ронанд мавҷи мошин, фавҷи мошин. Пойгоҳи давлаташро карда кафшер, бастакори нақби Анзоб, бастакори нақби Шаршар, бастакори нақби шаҳристон, бастакори Чормағзак, бастакори ГЭСи Роғон. Ҳамчу оҳан, ҳамчу чӯян, ҳамчу пӯлод пойдор, ҳамчу оҳан, ҳамчу чӯян, ҳамчу пӯлод устувор.